Ассалому алейкум апа ухоҳару азиз, модарои меҳрубон, тамошобинои қанду ҳама каса хуш омадед ба канали мо. Чӣ хеле ки дар навор дидестен духтаро, аввал хостум ки результати меҳнатомамонум, баъдан рецепту тарзи тайёр кардани анамин пирожнии зеборо шумода нишон диҳам, то ки диққати шуморо ҷалб карда тавонам. Марҳамат апа ухоҳарои меҳрубонам, бубинен чӣ қадар пирожнии зебо буромад, чӣ қадар маззаша намегӯянд ба мазза буд, бениҳоят ба мазза буд духтаро. Ва ростии гап, ман якум бори хеле пирожни тайёр кардам, барои ман бениҳоят хушрӯ буромад якум борда. Апа ухоҳарои меҳрубон, касоне ки мисли ман то ҳол тайёр накардаанд ва мехоҳанд ки пирожни тайёр кунанд, марҳамат рафтем бо мо бошед. Рецепти осонаи ҳамаша нишон дода гузаштагим. Апа ухоҳаракои азиз, подписатсия кардана фаромӯш накунед, лайк, комментариярам фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравии мо ҳай. Вақте ки шумо подписатсия мекунед, комментария мегузоред, бисёр мада вай мешавад, чӣ мегӯянд, мотиватсияи хуб мешавад, хушҳол мешавам ва кӯшиш мекунем ки баҳри шумо видеоҳои нав ба нав пешкаш кунам духтаро. Касоне ки моро дастгирӣ мекунанд, ҳазор раҳмат. Касоне ки бо мо ҳастанд, худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад. Рафтем тамошобинои азиз, рецептша дар экран хушрӯ карда нишон додам, мегзарам апа ухоҳаро. апа ухоҳаро азиз, бисмиллоҳи роҳмони роҳим, сар кардем ба тайёр кардани чӣ мегӯянд, пирожниҳои ба маззамон духтаро. Чӣ хеле ки шумо дидесед, ман дар лаганча намак гирифтагим камтар. Сафедии тухма айзардиш ҷудо мекунам, 7 дона сафедии тухма айзардиш ҷудо мекунам духтаро. Ва барои пирожнии имрӯзаи мо 7 дона тухм дар кора духтаро, 7 қошиқ шакар, 7 қошиқ орд. Орда метавонед ки 8 қошиқ андоза, ҳеҷ намешавад. Разрихетили ванилин духтаро. Мондаги тарзи тайёр карданша ҳамаша пурра дар навор нишон дода гузаштам духтаро. Бо диққат тамошо кунед. Иншалло ки пирожниҳои ба мазза тайёр мекунед. Чӣ хеле ки шумо дидестен духтаро, сафедии тухм айзардиш ҷудо кардам. Ҳаракат кунед ки ягон дона зардиш дар анами хамири мо наравад дар сафедиш. Тухморо ози фаҳмида намешавад, ама як дона зардиш, як қатраи зардиш дар сафедиш рафт. Ман қошиқча қатӣ ҷудо кардам, гирифтам ва ҳамин намаку сафедии тухма хушрӯ карда миксер қатӣ лат кардам. Вақте ки зардии тухм ба сафедиш намеғалтад, намак андохта хушрӯ лат кунед. Агар анам хеле хафи сафед мекунад, сахт такак мешавад, уже ранги крем мешавад нами сафедии тухм духтаро. Чӣ хеле ки дар навори гузаштам гуфта гузаштам, вай ҳами тарзи усули тайёркуниша ман намедонистам, мада ёд доданд духтаро ва мехоҳам ки шумо да ёд диҳам, то ки шумо хатогиҳои маро дига такрор накунед ва анам хеле бисквитҳои хушрӯ тайёр карда, пирожнию, тортою вай карда истифода баред духтаро. Хулас духтаро, навори мо давом дорад. Чӣ хеле ки дидестин сафедии тухма зада сахт кардем ва вақте ки анамин сафедии тухма ҳамроҳи намак мезанем, лат мекунем, сафед шида меброяд. баъди сафед шиданаш духтаро, шакар андохта боз лат мекунем, яъне ки шакар қатӣ, то тухмотон сафед нашавад. Агар хаф накунад, шакар наандозед, барое ки духтаро бисквитотон хушрӯ намебиёяд. Агар миксеротон аз скоростиш мошни боша ё миксерҳои навбуромад боша, дар ӯ ҳолат сафедию зардия якҷоя метавонед аралаш кунед. апа ухоҳарои азиз, чӣ хеле ки шумо дидестен сафедии тухма шакар андохта лат кардестем дар давомаш. Агар шумо хоҳед ки пирожниётон ё бисквитотон калон боша, ҳаҷмаш яъне, метавонед ки тухма зиёдтар андозед ва подъёмшам зиёд мешавад, ҳаҷмшам калон мешавад. Барои ман 7 дона тухм кифоя буд, барое ки листи мо қадар калон набуд. Агар листотон калон боша духтаро, агар духтаро листи шумо калон боша, метавонед ки тухма бисёртар истифода баред, ҳаҷмшам калон мешавад, маззашам бо бамаззатарак мешавад. Бисёртар тухм дозед, зарар намекунад, калонтаре хушрӯ мебиёяд духтаро. хулас дар навор дидестен, мо ҳамихе сафедия хушрӯ лат кардестем, сахтак шидестед духтаро, ранги нишолои тоҷикӣ духтаро. баъд духтаро ҳамихе сахт карда заден, зардии тухмам отдельно занен, миксер қатӣ отдельно занен, хушрӯ карда баъдан аралаш кунед қатӣ сафедиш. ҳамин зардия фаромӯш накунед миксер қатӣ задана. ман зардиша миксер қатӣ зада баъд да сафедиш дохтагим духтаро, ҳамирам нишон дода гузаштагим апа ухоҳарои азиз. ва разрихетил ванилина ҳатман ҳаракат кунед ки қатӣ орд якҷоя кунед. Масалан ман дар анами сеткачам 2 қошиқ, масалан ман ҳамин сеткачамда ва ситои худамда ордбезакамда аввал 2-3 қошиқ орд андохтум, баъдан разрихетил ванилин, баъд айболош бо орд андохтум. дар анами ҳолатам бисквитотон духтаро хушрӯ мебиёяд.
баъд апа ухарои азиз чихеле ки дидезе ман зарди тухмам задум духтаро бинен зардишам қати миксер задум разрехетил ванилина да вай меандозум да орд чихеле ки гуфта гузаштум баъдан зардиша ҳамаша духтаро дар навор нишон додагим орд қати яъне разрехетил ванилина аралаш мекунем аввал ду қошуқ орд мегирим се қошуқ баъдан разрехетил ванилин баъд ай болош боз орд апа ухарои азиз чихеле ки шумо медонед ман дар наворҳом гуфта гузаштестам ма кондитери номи апа ухаро чихеле ки гуфтум ма кондитери номи нестам комментариҳои хубтон албатта ки мара мотиватсия метиҳад албатта ки мара хушҳол мекунад ва ман хеста боз ҳам баҳри шумо наворҳои нав ба нав мекунам лекин комментариҳое ки мисол торт хеле шидай ва хеле шидай бисквитай хеле намекунанд ё ягон чи и комментариҳотон рости камтар мараро афтода мекунад ба мухотир духтаро ман хостам ки дар анами давоми видеом гузашта гузарам боз такрор ба такрор апа ухарои меҳрубонам ман ягон хел пазандаи номӣ нестам кондитери профессионале нестам фақат одаме ки пухтупаза дӯст медорад ва ҳамин пухтупаз мара бисёр хушҳол мекунад анам хел як одами оддӣ як зани хонашинам духтаро вақте ки дар ғарибӣ агар бисёр ҳами апа ухарои мо ғарибанд медонанд дар ғарибӣ бошанд агар мефаҳманд дар анами ғарибӣ духтаро бисёр дар хона зиқ мешам ба мухотир мехезам ягон чизи ба маза мепазам аввалан пухтупаза духтаро ман баҳри оила мекунам баҳри фарзандон мекунам то ки онҳо ҳами шириниёро хӯрда хушҳол шаванд чихеле ки медонем дар ғарибӣ мисли тоҷикистони азизи мо ҳами чизо камдастрас ай вақте ки дар тоҷикистон бошӣ ҳар як қадамҳои мо чӣ қадар ободӣ озодист ки ҳар ҷо медроӣ пирожнихона кафе ами хеле чиё бисёр ай дахт монда духтаро шириниҳои шарқу дигаш ами хе мисол якта кусок торт 10 сомон 12 сомон мисол дар ҳар як қадамот дуромада хӯрда метавонӣ тамоми намуди шириниҳоя лекин дар ин ҷо мутаассифона дар ғарибӣ хеле чизо нестай духтаро магазинода ҳастанд тортҳои майда 700 рубл 500 рубл 1000 рубл лекин ҳаҷмаш бениҳоят барои оилаи мо майдай мисол барои дигарорам майдагӣ мекунад баъд ростигап маззаошон уқадар мада маъқул нестай кремошон дигар хел мазза мекунанд ба мухотир ма ҳаракат мекунам ки доим худам як ширинӣ барои худам фарзандон пазам яъне ки одаме ки ширинӣ хӯракай дариҷа камтар танқисӣ мекашад мисли ман ба мухотир мисли ман танқисӣ мекашанд ба мухотир ман худам ҳар чиз мепазам духтаро ман ҳамаи чизои пухтагӣ ман навор намекунам рости гап ман кӯдакҳои майда дорам ва бо кори бори хона дорам бо бизнес мекунам дар хона нишаста авито қати ютуб қати либос мефурӯшам доставка мекунам отправка мекунам рости ман вақт надорам лекин ҳадди имкон кӯшиш мекунем ки як рӯз пас ду рӯз пас пухтупазома шумода навор кунам ҳар рӯзам набошад духтаро шумоам апа ухарои азиз метавонед ки агар мисли ман ҳам хеле дӯстдор бошен агар шавқу завқ дошта бошен омӯзем пухтупазои ҳозир дар тамоми сайтҳо интернетҳо медурен ҳазор як намуд рецептҳо ҳазор як намуд вайҳо аст лекин дар уҷо ҳамаша пурра нишон наметиҳанд мода вақте ки шумо як бор ду бор пухтед камбудиша ислоҳ када рецептша туғрӣ када мегирен хитонда мисли ман рости ман ҳамаи чизое ки аз ҳамин интернет дида мепазам на он қадар монандӣ мекунад баъд ман фаҳмидам ки ва ё ҳамаи рецепти пурраша дар уҷа апа ухаро барои ҳамин ман ай рецептҳо интернет тайёр мекунам баъд мебинем ки ягон камбудӣ дора ҳатман камбудӣ доранд ва ё ранги ҳамо рецептҳое ки хичон мекунанд ҳам хеле шида намебурад маҳсулоти пухтагии мо ман ҳамин рецептҳоро обработка мекунам яъне ки мебинем ки чизеша дар он навор гуфтагӣ нест нишон додагӣ нест баъд худам туғрӣ када мегирам ва ҳатман шумода видео карда нишон метиҳам духтаро خلاص апа ухарои азизам чихеле ки гуфтум ман дар ғарибӣ қарор дорам ва вақте ки зиқ мешам бисёр дилгир мешам ман анам хел навор мекунам навор не аввалан пухтупаз мекунам барои фарзандон барои оилаи худам ва боз ҳам мехоҳам ки хушҳолтар шавам вақте ки як апа ухари мо ҳамин пухтупазои моро ёд гиранд пазанд ягон комментарияи хуб кунанд моро дастгирӣ кунанд ба ҳамон ҳол хеста ман боз пухтупазома навор када шумода нишон метиҳам ки ман чӣ мепазам чӣ хел мекунам чанқа мепазам ҳамаша шумода пурратар нишон метиҳам рости ман ҳам то ҳамин қадар вақта мепухтам вай мекардам лекин навор карда вай намекардам вақте ки ман дар интернет рецептҳоя таҷриба кардам рецептҳо умуман монанд нестанд ва умуман дар уҷа ҳақиқат гуфтагӣ нест ба мухотир хостам ки шумода каме ҳам боша ҳунарҳои худман нишон диҳам то ки шумо мисли ман тайёр карда истифода баред
апа охаро азиз, чӣ хеле ки диден бисквитта орд андохтем, зарди тухм андохтем, ҳамаша хушрӯ карда кофта пухта гирифтем дар духовка. апа охаро азиз, чӣ хеле ки шумо дидестен дараҷа креми шефтуката истифода бурдум. ами крем мара бисёр вай карда хушҳол кард, бисёр мара мушкилима осон кард. раҳмат ба апа охарое ки мада ами крема тавсия додан. ҳам камхарҷай, ҳам бениҳоят креми бамазза ва осон тайёр кунай. ҳоли иншоалло ки гулдозирам ами крем ёд мегирем. Бениҳоят нағз мебинам гуфтум ку пухтана вай кардана. ами ягон чи пухтану ягон вай кардан мара бениҳоят роҳат мекунад духтаро. иншаалло ака дар наворҳои оянда кӯшиш мекунем ки айнами креми шефтука гулои хушрӯ украшенияи тортора хушрӯ кунам шумода нишон тим. ҳозираста фақат чизои бамазза пухтестам ай крем вай хушрӯгиштам аҳамият додестам, лекин бисёртар бамазза омадестияну ӯ қадар киногин омадестиян ва ба ҳар ҳол ман кӯшиш кардестам. агар апа охарои нозанин шумо моро дастгирӣ кунед, иншоалло боварӣ дорем ки дар оянда аз ин дам беҳтар мешавем, кӯшиш мекунем. чӣ хеле ки дидем крема задем, сахта кардем шефтуката қати сахарни пудра ваймона бридем духтаро, бисквитмона бридем, ду тақсим кардем, баъдан вай кардем, пропитка карда буромадем, хушрӯ карда дар иҷа пропиткаи мо духтаро сугушони малако қати оби ҷӯшомадаги ай михел карда хушрӯ карда пропитка карда буромадем. баъди пропитка кардан духтаро крем кардам, баъд қабача шоколад кардам. апа охарое ки дар бораи бисёр чизо комментария кардан ва дар ватсап ҳам нависта пурсидестиян, иншаалло ки рӯзои видеоҳои ояндада ман обязательно саволҳои шумо да ҷавоб медиҳам. ҳозир просмотрҳо беҳад да ютуб чӣ хеле ки суст шидиян духтаро, лайкҳорам гирифтест да ютуб, комментариёрам ман ҳеҷ нафаҳмидам духтаро. камтарак просмотрҳо хезанд духтаро, иншаалло саволҳои шумо да ҷавоб медиҳам, то ки саволҳо дига такрор нашаванд мода. апа охарои нозанин, чӣ хеле ки диден мано михел крем карда буромадем ваймона чӣ мегӯянд қабати пирожнимона. сабаби пухтупаз кардан духтаро аввалш ки мара дар ами ғарибӣ хушҳол мекуна, бениҳоят хушҳол мекуна, зиқиёма мебурора ва роҳат мекуна, хушм ба ҳамин чиз банд мешава ва медонам ки барои наздиконам ҳамин чиза тайёр мекунам. вақте ки наздикои ман мехӯранд ҳамин ширинира хушҳол мешаванд, ман боз дуборатар хушҳол мешавам духтаро. ва ба мо хотир айни ҳол дар хона мешинам, тамоми зиқиёма ман ами пухтупазқатӣ мебурорам духтаро. ва касоне ки мисли ман дар хона бекор ҳастанд, дар ғарибӣ ҳастанд, баҳри онҳо навор карда пешкаш мекунам ки онҳо ҳам хеле чизо пазанд, чизои бамаззара хӯранд, вақтшона хуш гузаронанд, ба як чӣ банд бошанд, то ки мисли мо дар анами ғарибӣ зиқ нашаванд дар хона духтаро. ҳадафи ман ҳамияй ва бисёр орзу дорам ки омӯзум, кондитер шавам, профессиональный кондитер шуда дар Тоҷикистони азизи худмон якта ҳамин мағозачаи хурди ширинӣ кушам ки бо номи духтарчам бошад, дар оҷа тамоми намуди шириниҳоро пешкаш кунам ва чӣ мегӯянд миҷозои хидмат хушҳол кунам духтаро. иншаалло дар оянда хел ниятҳо ҳаст. ҳозирашта ки хонашинам, кӯдакои майда дорам, фақат ҳамчун инсоне ки ҳамин чизода шавқмандай тайёр карда ҳамроҳи оилам хӯрда, мисол лаззат бурда вақтман мегузаронам. лекин иншаалло дар оянда ҳама ҳамин чизоро омӯхта чӣ мегӯянд планҳои хидмат ба ҷо мекунам иншаалло. апа охарои азиз, барои анами орзуҳои ман амалӣ шидан дастгирии шумо бениҳоят барои ман муҳимай. вақте ки шумо моро тамошо мекунед, вақте ки подписатсия мекунед, вақте ки ягон комментарияи хуб менависед, ман бисёр хушҳол мешавам духтаро, бисёр мотиватсия мегирам, бисёр хурсанд мешавам ва медонам ки меҳнатҳои ман беҳуда нестанд ва боз мехезам, навор мекунам, боз мехезам, тайёр мекунам, боз мисол хушҳол мешавам да духтаро. ба мо хотир дастгирии шумо барои ман бениҳоят зарура. ай ҳаматон хоҳиш мекунам апа охаро, подписатсия кунен, лайк монен ва комментария навистанам фаромӯш накунен. ягон гапакҳои хуби шумо давои дили мо мешавад духтаро. ай ҳаматон миннатдорам ва касоне ки мисли ман дар ғарибиян хел чизои бамаззара пухта хӯранд апа охаро. дар Тоҷикистони азизи мо ҳар як қадам да мери хеле қаҳвахона ё шириниҳо ҳаст, дастрасанд, дуромада харида хӯрда метавонӣ, ҳоҷат ба тайёр кардан нест. лекин шахсоне ки дар ғарибӣ ҳастанд медонанд ин чизо бениҳоят кам дастрас аст ва инсонҳо бисёраш ранги ман мумкин ки танқисӣ кашанд шахсони ширинихӯрак. ба мо хотир анами наворҳоро шумода пешкаш мекунам духтаро. апа охарои нозанинам, чӣ хеле ки диден навори мо ҳам ба охир расид.
тарзи тайёр карданша пурра нишон додум духтаро маҳоли чӣ хеле гуфтум гилдози номӣ нестум, лекин кӯшиш кардам ки ҳам хеле хушрӯ када пирожниро оротием ва намин дастам дади дестен шоколад духтаро як дона шоколади воздушнира дар вай оҳанӣ монда болои плита да монда дар болош сливка рехта кофтум шоколад монанам хел об шид духтаро. Баъди об шидан камтар хунук кардам, ширгармак кардаму дар кондитерский мешок дохта манам хеле чоркунҷа карда пирожниёмона вай хат кашида буромадам, то ки бурида хӯрданаш осон шавад духтаро ва вичам зебо шава. маззаи шоколадам кам тия, зеро ки мо дар қабатошам айнами шоколад дохта буромадагием духтаро, шоколади воздушни дар қабатош. хай бавхарои азиз, чӣ хеле ки гуфтум дастгирии шумо пешрави мо мешава. Ай ҳаматон миннатдорум. ҳар як шуморо аллои меҳрубон нигоҳбон бошад. то наворҳои оянда духтаро рақамаком аз зери навор мемонам барои ҳамкорӣ, барои савол ва барои заказ кардани сатру хиҷобу куртаю абаяю хеле чизо дар ватсап муроҷиат кунед. хай апа-охарои азиз, шавҳари ман духтаро анам хеле набор падарка када омада духтаро. набори формочкаҳои тортпазию гилдозӣ духтарои бозори садовод овардиан. бовар кунед бениҳоят хушҳол шидам ва даравхеса дар ними шаб якта торти бо маззаи хушрӯ тайёр кардам дар ҳамин формочкаи кулулаш. навори пурраш ҳастай духтаро, рецептша мондагим, тайёр кардагим. иншалло дар наворҳои оянда мемонам духтаро видеоша. чӣ хеле ки гуфтум апа-охаро, вақте ки шумо дастгирӣ мекунед ман бисёр хушҳол мешавам ва тез видеои нав мепартом. видеои наваш зад кунед духтаро. хай